Бар асари ҳамлаи як гурӯҳи мусаллаҳи номаълуми ниқобдор ба дидбонгоҳи марзии шумораи 4 Ишқободи қисми ҳарбии отряди сарҳадии Султонобод як марзбони тоҷик ва як корманди Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ба ҳалокат расиданд. Ин қисми марзбонӣ дар марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст. Ҳанӯз тасдиқи хабар аз манобеи мустақил дастрас нашудааст. Ба иттилои маркази матбуоти нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон, дар ин ҳодиса 15 тан аз ҳамлаварон кушта ва 5 тани дигари онҳо боздошт шуданд. Манбаъ мегӯяд, ки ҳодиса соатҳои 3:23 шаб сурат гирифтааст ва гурӯҳи мусаллаҳи иборат аз 20 нафар бо аслиҳа ба ин дидбонгоҳ ҳамла бурдаанд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ҳам бо пахши як хабарнома мегӯяд, ки ин афрод зимни ҳамла 5 автомати Калашниковро тасарруф намуданд. Ба иттилои Вазорати корҳои дохила, дар пайи дунболагирӣ ва амалиёт 4 мошини онҳо нобуд карда шудааст. Вазорати корҳои дохилаи Тоҷикистон шумораи боздоштшудаҳоро, ки ба деҳаи Эсанбои ноҳияи Рӯдакӣ фирор намуда буданд, 4 нафар гуфтааст. Мақомот то ҳанӯз дар бораи ҳуввияти ин гурӯҳи мусаллаҳ маълумоте ироа накарданд ва низ шахсияти 2 корманди ниҳодҳои интизомӣ, ки дар ин ҳодиса кушта шуданд, эълон нашудааст. Мақомот мегӯянд, ки дар ҳоли ҳозир дар ҷои ҳодиса гурӯҳи фаврии тафтишотӣ амал мекунад. Дар пайи ин ҳодиса дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атроф тадобири шадиди амниятӣ рӯи даст гирифта шудааст. Дар нуқтаҳои аслии пойтахт низомиён бо аслиҳа ба чашм мерасанд. Низомиҳо асосан мошинҳои сиёҳшишаро нигоҳ дошта, худравҳоро кофтукоб мекунанд. Дар даромадгоҳҳои Душанбе назорат сахттар шудааст. Ҳамла дар ҳоле ба амал омадааст, ки Тоҷикистон рӯзи қонуни асосиро ҷашн мегирад ва раиси ҷумҳурии он Эмомалӣ Раҳмон дар сафар ба кишварҳои аврупоӣ аст. Ин сафар қарор аст то 12 ноябр идома кунад.